бошед пазиро рамазон меояд, як моҳа ба ҳайси меҳмон меояд. бо ҳар қадами мубораки он аз ғайб файзу баракат ба хонадон меояд. бо ёди худо агар нишинед ин моҳ, анвори худо аз осмон меояд. машғул ба зикру ҳақ забон чун доред, санг аст агар дил ба забон меояд. аз ҳар чӣ ҳаром аст агар паҳрезед, оромиш аз он ба ҷисму ҷон меояд. бар покии қалбу халқи худ чун кӯшед, мақбули худои меҳрубон меояд. чун моҳи таровеҳу тасобеҳ аз он, алфози худо зи ҳар макон меояд. пирӯзӣ касе ёфт чу бар сустии худ, ӯ аз ҳама арса қаҳрамон меояд. санҷиши иродаву суботу сабр аст, ин кор зи дасти пурдилон меояд. бо нафс ҷиҳод бас ки бошад рӯза, ҳар сол барои имтиҳон меояд. рӯзатон ба хайру баш шади дӯстони азиз. умедворам ки ҳаматон сеҳату саломат ҳастед. маам шукронаи худосозим хубем. чӣ хеле ки дар инҷа дидестед савзию сирхне. савзи хадам сирхшу нестай. оранҷеви хушбу сирхне оранҷи. худам реза кардам хеле савзиҳо аллакай пир шидан, чӣ хеле шидан, вале то савзи нав омадана. бо умедворам ки хай ҳаматон сеҳату саломат ҳастед. раҳмат ки моро мепурсед, дар комментариҳо бисёри ба табрик кардед. азамат бениҳоя миннатдор. комментариҳотонро хондам, фақат ки ҷавоб надодам. иншаллоҳ ки ҷавоб метиҳем ҳамаша. ва дӯстони азиз, мо пешвоз мегирем моҳи шарифи рамазона. имрӯз 1 апрелай. бегаҳ намози шом қариб омада. намози асрро нав хондем як қадр пештар. инамиҷа ман ош кардестам. катсония гуфтем чӣ бикунем? гуфта ки биё ош бикунем. як вақт шуда буд ош накарда будем. биё ош бикунем. гуфтам хай биё ош мекунем. рамазон моҳи муборак пеш боз мегирем. чӣ хеле хай мо шумо медонем оша бисёртарагида праздник мекунам барои ҳамон. мо ирӯз ош мекунем. худам ош мекунам. ака ош кунаймон вақта гияем. нем хеле насиб бошад агар саҳар авсарикати мехазем. хай тонистем якум рӯз сар мекунем кам видео кардана. хай макти сония мехазем рӯза мегирем. фаридон намехаза. намедонам барои чӣ мегем шо ӯ чӣ намекунад. ленивия немега намегирам мега хай. худо ба ҳар як касоне ки рӯза мегирад қувват бития. аз сидқи дил рӯза бигирем. моам шумоам ҳама каса. як бори дигар моҳи мубораки шарифи рамазон муборак бошад. дӯстони азиз, ош тайёр шуд, ба нишон метиҳем. хай оша ҳама метавонам. ма гуфтам саршабиша нишон битиҳем, бо охирша нишон метиҳем. хай пиёзмонсор шуд, гӯштаро меандозам. дӯстони азизу меҳрубон, оша ки мо тайёр шуд. оша ки сурха ки туёна ки савзи дораг омада. ҳозир оша ҳатман шаварм бибина бовар намекуна ки ма кардагиам. барое ки ма ягон бор дар будани вай хеле ош накардам. вай фақат чӣ хеле ки медонед худаш ошро мекуна. инира ма маҳваш фариза, ира сония, фаридун кати мехӯранд, ира мо ҳар семон мехӯрем. инам хеле хай дӯстони азиз, ба мо иштиёи таом, касе хӯрдаста иштиёи таом, то охири влог бо мо бошед. дӯстони азизу меҳрубон, чӣ хеле ки дидестед бо я юбкача духтам. иша барои маҳваш. маҳваш бисёри бад зуқид. барои ки барои чӣ? фаризада юбка духтед, мада надухтед. фаризада юбка духтед, мадам будузед. ин рӯзи ҷавобаи якум рӯзи рамазон. баъд хай шиштум идам духтум. ира ай куртаи худам духтум. худам ятам хеле курта доштум. мада камтарак
майда шида буд, бароям мо гирифтум. Инам хеле када духтумша хушру када хай ранги юбка кадемша вай да миёнашам хал дошт бо миёни вая гирифтум да инами хеле духтумша хай шумо ба обтия то бухо не просто оз так то бухо оз так пасошам бибинем амаш хай як хел хушру омад давай дӯстони азизи мо вай боша юбкаша намебурора маҳваши сӯзонда наку зарядмо наку хали нем хали хай зарядмо наку хали наку мегу дӯстони азизу меҳрубон намемонам видео кни барои хӯроки шом боша ма ба гӯшти морғ оши тупаи равғанӣ мекунам ҳози намози асрай чӣ хеле ки гуфтам якум рӯзи рамазонаи рӯз иншалло ки ё рӯзи дуюм ё рӯзи сеюми видео мебуроя мумкин ами бегаву буроя намедонам аниқ хай хулас намхали ёзида оши тупара бурида меандозам зуволама тина када қарибои шом ҳози нам намози асрай намхали хай дӯстони азиз бо мо бошед то охир бо пухта шид бо нишон метем ози райҳон меандозим шабо хӯроки мо тайёр шуд ҳозир мебардорам ша дӯстони азиз мода аллакай баъди 5 минут шом мешавад мебардорам кӯдако деқа хунуктарак шавад хай шомо ки мо рӯзоро ки кушодем намозамона мехонем баъд мехӯрем хай камтарак хунук меша вақти хӯрданаш меша биге меша хӯроки мо тайёр шуд ба мо иштиёи таом мода намози шом шуд касе хӯрдеста ба шумо иштиёи таом иҷа фақат занҷабил намерасад лекин занҷабил дорем гирифтанда ҷулудко дард мекуна бароямо безаҳрова мехӯрем ша дӯстони азизу меҳрубон баъди рӯзомона кушодам баъди ужин мооним хеле блинчики пухтем барои пага саҳармона насиб боша ав сарида гуфтем сари хеста пухта нашинем биё бега агда бупазем инҷа пухтаестам шуна бо гуфтам шумо нам нишон будем хайнем хеле блинчики пухта шиштем дӯстони чӣ меги дӯстони азизда хай дӯстони азиз дар инҷа боша влога ба поён мерасонем то влогҳои оянда дар паноҳи худо бошед худо нигаҳдори ҳар яки мо ва шумо бошад хайр дӯстони азиз ма куна чашидам лекин кӯдако хӯрдан сония фариза маҳваш ба маззаи гуфтасиян блинчикора моами компот хӯрдам дилим дига намекашам аз сер шудам дига дилим ҳеч намекаша бихӯрам бароямо гӯдако ки ҳавас мекунам дарав гирифта хӯрдан мегам ба маззакай инам хеле хайр дӯстони азиз хайр